алло, лаба ака. Маҳалаш ака, маҳалаш. Ҷонам қатӣ. О, хона даем. Чанд қап аст? 10 дақиқа пас. Хоб, маҳалаш ака, биё ҷонам қатӣ. Маҳал, хоб. Тинҷӣ аст давладиёр? О, ака тинҷӣ, ростӣ ҳамсоя нав аз Тоҷикистон омадааст. Ҷои хоб надорам, ростӣ. ба ман занг зада гуфт агар имконият бошад як шаб дар хонаи шумо меҳмон шавам. Хитон дар ҳамин ҷа зиёдтен бо ҳамсоята гирифтӣ омадӣ? бовар кидаем ғарибӣ хор шидем. Чӣ хор шидем? Пули квартира омоваша дода натонистен, бо ҳамсоятона дар болои сартон овардем. Ана меҳмонам омад. Исмоил, дастархонро доз. О, биё ҳамсоя. Салом алейкум. Салом алейкум. Ҳамсоя наст? Соз? Хир шумо наст? Ҳаргиз соз? Аҳол наст? Қишлоқ ҳам аст соз? Тинҷӣ биёмадӣ? Шукри Худо, тинҷ хуб, падар модар салом гуфтанд. Саломат бошанд, соз буданд? Тинҷида? Ҳама тинҷ хуб. Чихел шумо? Бор ҳама наст? Раҳмат мешавад. Биё гузарӣ. О, ака, чихел шумо наст? Мешава соз. Давлатмир, 2 сол шуд хона нарафта. Суроғи бисёрат мекунам. Кай насиб бошад Тоҷикистон сафар дорӣ? иншалло акаҷон, 1-2 моҳаки дигар кор мекунем. Камтарак гап проблема мондагӣ ҳалаш мекунем, иншалло мерӣ. Албатта рафтан дар кор, хабар гирифтан дар кор. Дар уҷа падар, модар, кӯдакои ту дар интизоранд. Обязательно 2 моҳ баъд Тоҷикистон фаромӯш накун. Билет гирифта рав. Исмоил, дастархон куҷо шид? Дастархона биёр. дар хона нони хӯрда надорем. Бемеҳмон аз куҷо нон мебарем? Ай, Тоҷикистон омадагӣ ака. Хуб намешавад. Як пиёла чой ахалам бурдем. Нест чой по. Чӣ хел фаҳмидӣ?